салом мухлисони Барселонаи бузург, дар арафаи бозии муҳим Эл Класико ба қайд гирифтани Торрес мушкилие эҷод кард. Ин ҳам дар ҳоле ки Каутино қурбон карда шуд. Аммо дар охирин лаҳзаҳо кор ранги дигар гирифт. Тестҳои Ферран Торрес ва Педри манфӣ баромаданд ва онҳо метавонанд барои сафар кунанд, аммо интихоб дар дасти Хави аст. Ман фикр мекунам ки онҳо иштирок мекунанд дар ин бозии муҳим. Дар сурати дастаро тарк кардани Усман Дембеле, Барселона тасмим гирифтааст ки ба ҷояш ҳамлагари Вулверхэмптон Адама Траореро ба даста биёранд. Дар бораи Усман Дембеле хабаре дар расонаҳо паҳн гардид ки он исбот мекунад ки Дембеле на танҳо бо дастаҳо, балки табиатан касифу бемасъулияту тамбал аст. Ҳама ин хабарҳо дар барномаи имрӯза. Аз шумо бародарон лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, паго рӯзи муҳим барои Барселона, зеро дастаи дӯстдоштаи мо шумо дар полуфинали суперҷоми Испания бо рақиби ашадии худ Реал Мадрид барои ба финал баромадан рақобат мебандад. Охирон маротиба мо Реалро соли 2019 мағлуб сохта будем ки он вақт тренери мо Эрнесто Валверде буд. Оё Хави метавонад дар аввалини Эл Класикои худ барои мухлисон ғалабаи муҳими деринтизор туҳфа намояд? Инро мо танҳо паго хоҳем фаҳмид. Тамошои ин бозӣ ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Регистрацияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона тавонист то бозии нимниҳоии суперҷоми Испания бар зидди Реал Торресро ба қайд гирад. Дар ин кор дастаро тарк намудани Филиппи Каутино кофӣ нагардид. Бо ҳамин сабаб Барса кӯшиш дошт маоши Серхи Роберторо кам кунад ва бо ихтисор шудани фонди маоши футболбозон Торрес дар бозиҳо имкони ширкат пайдо намояд. Шартномаи Роберто дар моҳи июн ба анҷом мерасад ва худи футболбоз хоҳиши дар Барса монданро дорад. Ба Роберто шартнома пешниҳод доранд ки мувофиқи он на танҳо маоши ояндаи ӯ кам мегардад, балки то моҳи июн низ маоши ҳозирашро пурра пардохт намекунанд. Дар аввал гуфта мешуд ки Барселона ба ғайр аз кам кардани маошҳо боз ду футболбози дигарро бояд аз бошгоҳ ҷавоб диҳад, то ки Торресро ба қайд гиранд. Барзагоҳи Умтитиро бепул ҳатто ягон даста намехоҳад бигирад ва ӯ боз аз дастаҳои туркӣ нозу гӯз дорад. Юсуф Демир бошад дигар дар ягон бозӣ иштирок намекунад, зеро ҳамагӣ баъди як бозӣ бояд 10 миллион евро ба дастаи Рапид пардохт намоянд. Бо ин ҳама мушкилиҳо Барса тавонист ки дебюти Ферран дар бозӣ бар зидди Реал Мадрид барпо гардад. Ҳамон муддатгоҳ, яъне Умтити розӣ шуд маоши худро камтар кунад, вале бо дароз кардани муҳлати шартнома. Акнун то соли 2026 ӯ Барсаро мисли гови ҷӯшо истифода мекунад. Тестҳои футболбозони Барса Ферран Торрес ва Педри манфӣ баромаданд. Рӯзноманигор Хави Мигел гуфта буд ки бо вуҷуди бемор буданашон онҳо бо ҳайати футболбозон ба бозӣ парвоз мекунанд. Дар аввал Педри ва Ферран Торрес 6 тести пайдарпай спориданд ки ҳамаи онҳо ҳоло ҳам бемор будани бозингаронро нишон медод. Ниҳоят тести ҳафтум манфӣ баромад. Футболбозон имкон доранд бо даста парвоз намоянд ва дар бозии нимфинали ҷоми Испания муқобили Реал ба майдон бароянд. ҳатто бо вуҷуди коронавирус гуфта мешуд ки Торрес ҳатман дар бозӣ бар зидди Реал иштирок мекунад, зеро қоидаҳои ҷоми Испания талаб намекунад ки футболбозро ҳатман бояд ба қайд гирифта бошанд. Ақлан дар курсиҳои эҳтиётӣ мавҷуд будани ин ду футболбоз аллакай ба ҳамдастҳояш он як нерӯу қувва мебахшад. Ман боварӣ дорам ки Хави аз хизмати Торрес ҳатман истифода мебарад, аммо Педри шояд эҳтиёт карда шавад. ҳамлагари Вулверхэмптон Адама Траоре диққати Барселонаро ба худ ҷалб намудааст. Каталониё нақша доранд ки Траореро ба ҷои Усман Дембеле биёранд ки эҳтимолан Дембеле шартномаашро бо Барса давом намедиҳад. Муносибатҳои Барселона бо агенти Траоре Жорже Мендеш хеле хуб аст ва ин кафолат медиҳад ки гузариши ӯ бе ягон мушкилӣ бояд иҷро шавад. Ҳамчунин бо Вулверхэмптон низ Каталониё муносибати хуб доранд, зеро ба ин даста муҳофизатгари худ Нелсон Самедуро фурӯхтанд ва Франсишко Тринкауро ба иҷора доданд. Худи Траоре хатмкардаи мактаби Барселона аст ва ҳеҷ гоҳ аз баргаштан ба ин бошгоҳ даст намекашад ва бо футболбозони даста Серхио Бускетс, Серхи Роберто, Жорди Алба ва Ферран Торрес дар алоқа аст. Траоре бо вуҷуди качок буданаш зираку доно ҳам ҳаст ва пеш аз бозиҳо дастонашро руған мекашад ки муҳофизатгарон ӯро дошта натавонанд. Дар Барса маҳз чунин футболбозе намерасад ки ба дигарон руғаншакиро бо тамоми нозукиаш ёд дода тавонад.
нимовзятгари Барселона Усман Дембеле баъди шунидани хабарҳое ки Барса мехоҳад Эрлинг Холландро ба даста биёрад, талаб намудааст ки барояш 40 миллион евро маош диҳанд. Музокиротҳо то замони хабари омадани Холланд хуб мерафтанд, вале бо паҳн шудани ин хабар Дембеле тамоми фикрҳояшро дигар кард ва талаб намуд ки бояд маошаш аз 40 миллион кам набошад. Ин бори аввал нест ки Дембеле бо бошгоҳ чунин рафтори зишту нафратовар мекунад. доири чӣ гуна шахсият будани Дембеле фақат якчанд далелро бароятон мегӯям ва баъдан худатон хулоса бароред ки Дембеле ки аст. Замоне ки Дембеле футболбози Рем буд, аз дастааш рухсатӣ гирифт ки бояд ҳарчи зудтар ба аёдати бибиаш равад, вале таоми Ренро фиреб дода ба музокирот барои гузариш ба Боруссия Дормунд рафт. Шояд фиреб ҳам накарда бошад ва бибиаш дар идораи президенти Дормунд бобиашро розӣ мекард ки Дембеле ба ин даста биёяд. Баъдан ба паёмакҳои ҳамдастояш таоман ҷавоб надод ва бо ҳеҷ кас хайрухуш накарда рафт, бар замми ин ки ҳамдастояш барои хӯроки шоми охирин ӯро даъват карда буданд. Дар хонае ки ӯ дар иҷора менишаст, ҳатто бо соҳиби хона хайрухуш накарда рафт ва калиди хонаро ҳам барнагардон ва хонаашро ба партовгоҳи бомжҳо табдил дода буд. Дар Барселона ҳам аз рӯзи омаданаш ӯ дар тамринҳо дер мекард ё ки худашро бемор гирифта то саҳар питса мехӯрду фифа бозӣ мекард. Ҳамин сабаб шуд ки 4 сол мушаккояш фақат ҷароҳат мебардоштанд. Акнун худатон хулоса бароред дӯстон ки Дембеле ҳамчун футболбоз не, берун аз майдон чӣ гуна одам аст. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад, аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунад. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.